дар ноҳияи Аш дар натиҷаи мусоид омадани боду ҳаво имсол ҳосили зардолу фаровон шудааст ва қариб 5000 тонна мева ба хориҷи мамлакат содирот гардидааст. Дар ин бора зимни нишасти матбуотӣ раиси ноҳияи Аш Шӯҳрат Муҳаммадзода ба хабарнигорон иттилоъ додааст. Хабар медиҳад Амид Ховар бо истинод ба хадамоти матбуоти раиси ноҳия дар маҷмӯъ 20 000 тонна зардолу истеҳсол шуда ҷамъоварии ҳосил идома дорад. Дар ин замина ширкатҳои Оби Зулол ва Мерси Баку низ аз ҳосили зардолу харидорӣ намуданд. Маусуф баён доштааст, ки бо дастгириҳои пайвастаи асосгузори Сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон имсол дар таъминоти об мушкилӣ мавҷуд набуд. Бори аввал 1 апрел ба фаъолияти пойгоҳи обкашӣ дар ноҳия иҷозат дода шуд ва ҳосилнокӣ низ хуб гардидааст. Ҳамзамон дар нишаст гуфта шудааст, ки дар 6 моҳаи аввали соли равон сармояи асосӣ аз ҳисоби ҳамаи манбаъҳои сармоягузорӣ 43.2 миллион сомониро ташкил додааст, ки нисбат ба ҳамин давраи соли 2022 3.4 миллион сомонӣ зиёд мебошад.